Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни ҳафтум рақами рейтинг Роман Далидзе бо рекорди 12.2 ва 12-ум рақами рейтинг Насруддин Имавов бо рекорди 12.4 рӯзи 3 феврал дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо бошад наворо оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуэй зидди тобовии ҷангори вазни сабук Ҷастин Гейҷи барои камарбанди BMF ҷангидан мехоҳад. биёин суханҳои Максро гӯш мекунем. ман ният дорам ки бо Гейҷи барои камарбанди BMF муҳориба гузаронам. фикр мекунам ки мо барои мухлисон муҳорибаи дурахшон ташкил мекунем. ман медонам ки UFC барои турнири UFC 300 вариантҳои на он қадар зиёд дорад. аз ҳамин сабаб муҳорибаи мо ин турнирро рангин карда метавонад. агар ки Махачев барои моҳи Рамазон муҳориба нагузаронад, пас Ҷастин маҷбур мешавад ки ӯро то моҳи октябр интизор шавад ва ӯ маҷбур мешавад ки 1.5 сол бекор шинад аз лаҳзаи охирон муҳорибаи худ. ман фикр мекунам ки ӯ набояд чунин муддати дароз бекор монад. ӯ метавонад ки ин муҳорибаро қабул карда пули калон ба даст биёрад. биё шоу ташкил карда мухлисонро хурсанд мекунем, гуфтааст Холлоуэй. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар шуда метавонад ва ин муҳориба ба Холлоуэй имконияти хуб медиҳад ки маблағи зиёд ба даст оварда соҳиби камарбанди BMF шавад, аммо на барои Ҷастин, чунки ӯ дар чунин муҳориба ба ғайр аз пул дигар ягон чиз ба даст намеорад ва агар ки Гейҷи дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас ӯ имконияти бо чемпион ҷангиданро аз даст медиҳад. ана худи чемпион Ислам Махачев бошад як муҳориба пеш аз моҳи Рамазон ва ду муҳорибаи дигар баъди моҳи Рамазон гузаронидан мехоҳад. тақрибан пеш аз моҳи Рамазон муҳориба гузаронидан мехоҳам ва аллакай ба UFC ин чизро хабар додам. нақша дорам ки соли 2024 се муҳориба гузаронам. тамринҳои худро идома додан мегирам ва худро доимо дар формаи ҷангӣ нигоҳ медорам ва аз ҷониби роҳбарони UFC занги телефонӣ барои муҳориба интизор мешавам, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, бояд гуфт ки айни замон маълум нест ки рақиби навбатии Ислам Махачев кӣ шуда метавонад, аммо бо эҳтимоли калон рақиби навбатии Махачев Чарлз Оливера шуда метавонад. довталаб барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки бартарии ӯ дар муҳориба зидди чемпион Александр Волконовский дар гӯштин аст. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман ният дорам ки ба бекграунди худ баргардам. вақти зиёди худро дар греплинг ва гӯштин гузаронида истодам, чунки фикр мекунам ки маҳз дар ҳамин аспект ма бартарӣ дорам. Александр зарбазани хуб аст, аммо ӯ дар гӯштин на он қадар хуб аст. ана бартарии ман дар чиз, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волконовский ва довталаб Илия Топурия дар турнири UFC 298 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, ба фикри шумо Топурия чемпиони нави вазни ним сабуки UFC шуда метавонад ё ин ки Волк ӯро манъ мекунад? метавонем фикротона нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. директори UFC Дана Вайт гуфт ки рафтани кадом ҷанговар аз ташкилот ӯро ғамгин кард. оё буд ҷанговаре ки карьераи худро ба анҷом расонида дили маро шикаст? бале буд. ин ҷанговар Ҳабиб буд. одатан ман хурсанд мешавам вақте ки ҷанговар чизҳои мехостагии худро ба даст оварда карьераи худро ба анҷом мерасонад. аммо рафтани Ҳабиб барои ман аз ҳама мушкил буд, чунки ман боварӣ дорам ки ӯ пешниҳод ва чизҳои зиёд карда метавонист. лекин баъди марги падараш шавқи ӯ аз муҳорибаҳо нест шуд ва карьераи ӯ тамом шуд. илова бар ин, ӯ чунон пули зиёд кор кард ки метавонад дигар ягон вақт кор накунад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳорибаи охирони худ зидди Ҷастин Гейҷи аз ҳама пули зиёд кор карда буд. расман ӯ $3 миллион кор кард, аммо бо ҳамаи бонусҳо ва маблағ аз ҷониби спонсорҳо Ҳабиб зиёда аз $15 миллион кор карда буд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.